муроҷиат ба шахсоне ки аз шаҳри Москва ба сарҳади Қазоқистон гузаштан мехоҳад. Марҳамат, ин компания баҳри шумо. мошинҳои замонавӣ дорои вайфаи бепул шуморо бурда меоранд. шахсоне ки мушкилӣ бо ҳуҷҷат дошта бошанд, ин компания ба шумо кӯмак мерасонад. агар аз номи канали Беминат шумо занг занед ва рафта биёед, ба шумо 500 рубли скидка карда мешавад. номерҳо барои занг задан дар болои экран ва дар описание монда мешавад. сафари хуш ба шумо хоҳонем, ҳамватанони ман. аввало салому алайкум ба ҳама подписчикои канали Беминат. хуш омадем бародари азиз. имрӯз баҳри шумо якчанд мошинҳои арзон ба нархи дастрас пешкаш мекунем. пеши видео сар кардан бародаро дар канал подписатсия кунед. дар ҳамин видео ҳатман лайк монед ва фикрҳои худтона дар бораи ҳамин видео нависед. ва бародарое ки мехоҳам мо каналошонро реклама кунем ё ин ки ягон компания ё ин ки ягон чизи дигар боша, бародаро метавонанд ба ҳамин номерҳо вайбер метавонанд ба мо муроҷиат кунанд. мо ҳатман ба онҳо ҷавоб мекунем. ва бародаро ҳамин лайк ҳеҷ каса ягон ҷоша кам намекунад. бародаро аз шумо хоҳиш дар ҳамин видео лайк монед. касое ки мара дастгирӣ мекунанд бародаро, касое ки мара дастгирӣ намекунанд дислайк. рафтем бародаро. BMW фурӯшӣ соли бароришаш 2001 сол, мотори 1.8, мошин дар ноҳияи Вашт қарор дорад. нархаш 35000 сомонӣ. ба мошин алиш мешавад. асраҷи Opel Sedan, Opel Hatchback. номерош барои занг задан +992 934 099069. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро. марҳамат, Opel Hatchback фурӯшӣ соли бароришаш 1995, мотори 1.6, бензини холӣ, газ задагӣ нест, пробегиш 180000, ҳуҷҷатош тамом шудагия бародаро. мошин дар шаҳри Роғун қарор дорад. нархаш 25000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 933 61 1336. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. боз як Opel Hatchback фурӯшӣ соли бароришаш 1996, мотори 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар Кӯйбеш район қарор дорад. нархаш 27000 сомонӣ. номерош барои занг задан 8926 671 118 41. номерои Россия ё ин ки 901 00 7108. метавонед занг занед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед бародаро. ҳатман дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед ва видеоро то охир тамошо мекунед бародаро. марҳамат, боз як Opel Hatchback фурӯшӣ соли бароришаш 1997, мотори 1.6, мошин дар ноҳияи ёбон қарор дорад. газ бензин, электропакет, кондитсионер лук автоматик, салон кожнӣ. нархаш бародаро договорняй. номерош барои занг задан 896 0009 2069. номерои Москва. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. нархи шартномаи бародаро метавонед занг занед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. якчанд бародаро хостанд ки мо Mitsubishi Lancer 9 ба навор бигирем. ина марҳамат бародаро, мо гуфтем ёфтем баҳри шумо. соли бароришаш 2006 сол, мотори 1.6, срочно фурӯхта мешавад бародаро. бензини холӣ. мошин дар шаҳри Москва дар метро Профсоюзни қарор дорад. нархаш 270000 рубл срочно фурӯхта мешавад. шахсое ки харидоранд метавонанд ба ҳамин номерҳо занг зананд.
999 972 65 61 номерои Москва. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг зада ва ҳамсӯҳбат шавед. агар ягон чиза нафаҳмидед метавонед ин бародаро занг зада ва бифаҳмед. бародаро Nissan Sefiro соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка автомат, газ бензин. ҳуҷҷатош буд шидага, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри ваҳдата, нархаш 13000 сомонӣ, ё ин ки алиш мешавад ба 2 тик караван, ё ин ки Vectra. номерош барои занг задан +992 901 01 7701 +732 1263 599. номерои Москва. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зананд. Opel Vectra соли бароришаш 1991, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 12500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 987 1955 55. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва видео то охир тамошо мекунед. ба хоҳиши якчанд бародаро хостанд ки мо Opel Хаҷибека Боба наворо бигирем. ина марҳамат соли бароришаш 1997, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 28000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 935 82 0002. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. бародаро дар канал подписатсия кунед, дар видео лайк монед ва видеоро то охир тамошо мекунед. бародаро марҳамат Opel Astra G фурӯшӣ соли бароришаш 10000 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 38000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 987 49 0700. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг зада ва ҳамсӯҳбат шавед. бародаро Daewoo Leganze соли бароришаш 1997, мотор 1.8, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 10000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 904 43 0007. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. якчанд бародаро хостанд ки ВАЗ 2115 ба наворо бигирем. ина марҳамат соли бароришаш 2003 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 17000 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 935 88 66 66. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. ВАЗ 2199 соли бароришаш 2003 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 8500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 938 17 27 79. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. боз як Opel Astra G фурӯшӣ соли бароришаш 2000 сол, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 33500 сомонӣ. номерош барои занг задан +992 918 51 77 49. номерои Тоҷикистонанд. шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед занг занед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва видео то охир тамошо мекунед.
اوپل خجیبک سال براریشش 1994 موتور 1.6 کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در شهر باختر در قرغنتپه قرار دارد. نرخش 9200 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 938 0044 83. نمره تاجیکستان. شخصی که خریدارند می توانند زنگ زنند. یک چند برادر خواستند که وز 2107 بنوار بگیریم. این مرحمت سال براریشش 2002 سال موتور 1.6 کاروبکا مکانیک بنزین خالی ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 12500 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 909 55 22 22. نمره تاجیکستان. شخصی که خریدارند می توانند زنگ زده و خریداری کنند. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. می توانند زنگ زنید. مرسدس بنز سال براریشش 1997 موتور 1.8 کاروبکا اتومات ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. گاز بنزین. نرخش 55000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 988 85 58 30. نمره تاجیکستان. شخصی که خریدارند می توانند تنها آنها زنگ زنند. یک چند برادر خواستند که وز 2112 را بنوار بگیریم. این مرحمت سال براریشش 2008 سال موتور 1.7 کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 19000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 985 74 77 77. نمره تاجیکستان. شخصی که خریدارند می توانند زنگ زنند. یک چند برادر خواستند که ما اوپل کاروان استرالجی را بنوار بگیریم. این مرحمت سال براریشش 1999 موتور 1.8 کاروبکا اتومات ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 34000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 988 51 44 46. نمره تاجیکستان. شخصی که خریدارند می توانند زنگ زده و خریداری کنند. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. می توانند زنگ زنید برادرها. بخواهش یک چند برادر خواستند که مرسدس بنز بنوار بگیریم. این مرحمت سال براریشش 2000 سال موتور 2 کاروبکا مکانیک گاز بنزین ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نرخش 39000 سومونی. نمرش برای زنگ زدن پلوس 992 501 01 81 88. نمره تاجیکستان. شخصی که خریدارند می توانند زنگ زنند.